Саҳари рӯз шид, и духта ҳолям айхов нахестасте. Арӯс, о арӯс, арӯс, ҳақ сияҳбодакат бихрае, намехеза айховаш. Ҳа, холаҷон, чӣ мегуфтен? Ай саҳари рӯз қатиқ арӯс, арӯс, арӯс гуфта дод задестен. Ягон корм доштен? Ягон кор доштам? Раҳмат, раҳмат. Саҳари рӯз шид, миёни ман кузала кузала рафтам, ҳавли павлира руфтам. Ти изо намекашӣ? Саҳари барвақт хати бихезӣ, говмова биҷӯшӣ, ҳавлиёра бируй, як чояк бикунӣ, бугӯи: «Хола, бихез, бихӯ». Раҳмат, раҳмат. Безор кади хатаму говмолот. Мемонӣ, хоб кунем? Тоба кадаме, як зана калон изо намекаша қатаму говмоло ҳавлиш хати. Ферӯза, арӯс, ту ба мана дод мезанӣ ва гап мезанӣ? Тез бира, либосакота ҷамъ ки, бира, гум ша хонаи оча. Агар не, ба суду судбозӣ бишава ку, ман та айхона шарманда када сирд менам, лапоткашапа када сирд менам. Хез, гум ша айхона. Мерам, мерам, тоба кардам, худо. Ман бачата гирифтам ё ки хита? Мерам, ҳози мерам. Ҳамон ду пакет тангиам дорам, ҷамъ мекунӣ, мерам.